Салому дуруди бепоён, дӯстони азиз, шаб ба хайр. Хоҳиш мекунам, видеоро паҳн кунед, дӯстон. Як читон мехонам, аз номи видео фаҳмиде, бачаи тоҷик дар морг аст, ки аз тирма бурдиянаш, ҳамон шаҳрҳое ки ҷанг рафта истодай, 4 моҳ шид, аз декабр шид, дар ҳамон моргай. Як рысай ҳамонҷо, ки хай камкам тоҷикҳоро ҳурмат иззат мена, тарзи шустушӯи моро ки мебина, яъне ки ба ҳамон хотир уважать мекунад мусалмонҳоро. Ҳамон мурдара набурдиян, насӯзондиян ё ки нобудш накардиян. Ба як бародар қатин камкам связь дошта, ҳамон бародар занг зад, инам номрош ҳамҷа мемонам. Хоҳиш мекунам, илтимос, видеоро паҳн кунед. Гарчанде дер партофтам, видео дроз нест, ман реклама пеклама намезанам. Ман ному фамилияи бачаро мемонам дар экран, бо мехонам: Исломов Баҳриддин Курбоналиевич, 15-06-1986, гражданин, уроженец Таджикистан. Али, у нас его надо забрать. Короче, нависта, ки Али, ҳам бародара гуфта, ки биёям, мурдара ҳамҷа баран, ай моҳи декабр. Бародар азиз, яъне ки ҳами бача аминуму фамилия, яъне ки барои чӣ паспорташ нест? Вақте ки паспорта ай ҷанг намеёванд, яъне ай тирма бурдаге, ай печати пальца ҳаста, мемонанд, ай печати пальца даниёд мебуроянд ку. Ай печати пальца фаҳмиданеш, ки ҳами Исломов Баҳриддин Қурбоналевич, 15-06-1986, дар морги Ростов на Дону. Дӯстони азиз, видеоро паҳн кунед, илтимос. Соҳибош агар бурумаде, ба ҳамин рақам занг бизанед. Бародар дар шаҳри Санкт Петербург анмо связь дора ба ӯ бародаро. Иншоаллоҳ, чӣ мегӯянд, мурдаи фарзандто бигирӣ. Ба шумо сабри ҷамил, Парвардигор раҳмату мағфиратш кунад. Хай, бисёр бачаҳоро аму зиндоно мебарам. Бародаро, эҳтиёт кунед, бародаро, эҳтиёт кунед. Баъд аз ин ман мегӯм ту, ки дар тарафи ҳамус хай вазъият безебрангай, наре, бар ойликҳои баландту ваъда мекунад. Худо нигаҳдор. Ассалому алайкум. Илтимос, видеоро паҳн кунед.